Ассалому алайкум, подписчикои азиз, хубе назен. Подписчикои азиз, бозам обувҳои новинкаи анами апа омадагӣ бисёритон харидорӣ кардин. Медонем айни модели обувҳои новинкашон духтарако 4 намуд омадаи ҳамқа хушрӯан ки бори новинка 300 сомон аввали нишондодагиамон, иёш боша духтаракои хушрӯ 250 сомон. Макасин ва обувҳои пӯшкушода турецки тозаан духтаро, качествашон хушрӯа ягон чӣ намешавад. Чанд сол мепӯшен духтаро. Даҷа вибр бисёре бо WhatsApp шонда нависен аделин сурат мепартен. Даҷа ба носки ва пижамаҳои турецки аста. Носки 12 табақилон дорад 150 сомон пачкаш. Ба пижамаҳош аз турецки духтарако ҳамқа хушрӯан, чизи шушта истифода мекардагӣ. Ани обувҳоро мози аксия кардагиам бо WhatsApp шонда нависен аделин шумо дар WhatsApp гап мезанан хатитон. Ёрам аксия шидагия духтаро. Ай нархи пешна хела арзон кардагиан. Нашоти доставка метавонен дар WhatsApp рӯи экран буда нависен. Доставка ба ҳама ҷо доранд.